роҳи автомобилгарди рӯшон савноб ки дар оғози солҳои 90-уми асри гузашта кушода гардид, бо мурури замон аз таъсири офатҳои табиӣ ва дигар омилҳо вайрон гашта ба барқарорсозӣ эҳтиёҷ дошт. қиттаҳои алоҳидаи он дар фасли зимистон зери тарма мемонданд ва як қисмати дигарашро оби пуртуғёни бартанг зер менамуд. лозим омад ки қиттаҳои вайронгаштаро аз нав барқарор намоянд. аз рӯи мувофиқаи байни вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва агентии бунёди оғохон оид ба макони зист барқарорсозии 35 километр қиттаҳои вайронгаштаи роҳи автомобилгарди рӯшон савноб ки 210 километр дарозӣ дорад ба роҳ монда шуд. агентии бунёди оғохон оид ба макони зист муваззаф гашт 10 адад техникаи роҳсозиро ҷудо намуда зиёда аз 20 нафар коргарони маҳаллиро ба кор фаро гирифт. аз рӯи иттилои сардори корхонаи воҳиди давлатии бадахшонросоз далер мукаррамшоев қиттаи мушкилтарини роҳ дар километри 35-уми роҳи автомобилгарди рӯшон савноб барқарор гашта роҳсозӣ идома ёфта истодааст. ҳозир мо дар мавзеи ҷизеф қарор дорем. асосан ҳамин роҳ фасли тобистон бисёр хатарнок буд барои он ки таги об мемонд ва барои ҳамин мо роҳро ба баландии 1 метр бардоштем, паҳноиаш то 5 метр кардем. масофаи дарозии ҳамин роҳ қариб 1.5 километр аст ва ҳоло ҳам корҳои сохтмонӣ дар ҳамин ҷо давом дода истодаем. аз рӯи иттилои далер мукаррамшоев аз маркази ноҳияи рӯшон то деҳаи басиди ҷамоати деҳоти басид ки 100 километр дарозӣ дорад 50% барқарорсозии қиттаҳои осебпазири роҳи автомобилгарди рӯшон савноб анҷом ёфта роҳсозӣ давом дорад. дар пеш аз навсозии қиттаҳои алоҳидаи роҳ дар километрҳои 150-170 мавзеъҳои байни деҳаҳои басид ва якшор дар нақша буда то